ҳами аёни пири ҳами хел тӯй дора ҳар кас наметавонад. Ина ин фақат ҳами Қосимҷон метавонад тӯй дода. Ном ба номи худтон. Келинум ҳай. Кадом келинат? Келини пештарам. Ҳамун келин, ҳамун тамбал мо? Тамбала буд, аз даҳануш гап намебуромад. Мезадӣ мекуштиша гап намебуромад. Эва нақши вай рафт. Ана ку гӯш кун, ана келин навабин, келини навабин. А куҷо ёфте ина? Ҳамин қад чақонаи келини, ҳамин қад чақон ки. Келин таърифитон оли мебинам. Соат 9 шуда ёл кани хеста. О, намехеза охи. Охи ино программа дорад. Мо келин набудем. Соатҳои 4-5 мехестем, ҳама ҳада ҳавли руфтагӣ буд. Шумо дигар хел буда, ино дигар хел буда. Мана келини ҳамун пештарам ҳамин хеле буд. Ҳамун ранги худ тамбал буд. Мехест ҳавлия меруфт. Эй, келин чақона ман 1 сол кофтум, 1 сол. Ҳамин якта буда, ман ҳамин худ келинш кардам. Ино программа доранд. Истироҳат кун, тамом дига, бихӯ бика. Э, куҷо истироҳат мекунам? Ме соат 9 шуда. Ҳолиам келини нав нахеста. Оли мехезад, тура чӣ гуфтум охи? Корожа ба программаш мекунам. Программа дорад. Оли таъриф накунӣ, оли мебинӣ. Ман намемонам миёнат хам шавад, сурхии лабу дандонат кам шавад. Мо ту истироҳат мекунем. Келин хест. Хест? Келин хест, келин буру. Келин чақон хест, келин чақон хест. Дара чақон нагӯй. Э, чақоне. Оли чақониша ба мебинӣ. Чақона келини мо. Программа дорад. Вая бини бодар ихе сах заде, дасту чикане, дара мешикани. Келин мо нагӯ. Нагӯ келин хел. Дара оҳиста, оҳиста нигоҳ кунӣ. Аса. Келин чақон, келин чақон, келин. Программа дорад. Гапа муя кай пас мекунӣ? Омӯ тура кай мегире? Балансида? Ҳа, ман гуфтум ку. Кай он бачита гӯ биё мӯи сара пас кунам. Мустафо? А, Мустафо ҷон. Мустафо ҷон? Лабай. Ака ҷона гавзам биё мӯи сари бобоша пас куна. Ман вақт надорам. Хез худо раб гавзам. Моне ҳамиҷа гуфта роҳат ку, моне роҳат ку. О кӯдак вай намера, хез хез худо. Ман нахезум намеша. Вай ба габи кӯдак намебиё. Ҳозир рафтум. Абдулло! Арӯс? Э, арӯс! Стано ришгиракҳоро биёр, ришгиракҳои қати хаф биёр. Биёр. Арӯси шух буда, раҳмат арӯс. Маҷнун набуду, маҷнунам кардӣ. Куҷо шуд, я бача? Инаҳа, инаҳа, шумо ина омадам. Омадӣ бача? Хеле ассалому алайкум. Мағзи тинҷи сӯзи саломатӣ. Арӯса дидӣ? О, ина арӯса диду. Диде тарм охи. Ино ба программа кор мекунад. Наҷуме охи ота. Набри сара, ту сара. Ҳамин занг гирифтару ту мегӯя. Э, наҷуме, наҷуме, наҷуме. Ала. Ала, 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 қариб овар. Хам шаве, хам шаве, хам шаве. Хам шаве, хам шаве. Э, хам шаве. Ала, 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 ала. Ина, ина, ина. Ҳаққи усто буд, амма кӣ? Давай ота. И ки буд? Ҳаққи усто гирифт. И арӯси хиш кардагит буд ота. Оина айрӯи программа кор мекунад.